درود тамошобинони азиз. хулосаи хабарҳои муҳими рӯзи 23 марти тоҷикистонро аз пойгоҳи хабарии бомдод бароятон пешкаш мекунем. дар ин барнома фарид чақабоев, аробакаши собиқ, ки дар москва миллионер шуд. ҳукми зиндони як ҷавони тоҷик дар москва барои ҳамла ба ҳамҷинсгароён. оғози расмии маъракаи ваксиназанӣ аз коронавирус дар тоҷикистон. даргузашти адабиётшинос ва шоири тоҷик абдушукури абдусаттор. ду садамаи марговар дар восева душанбе. даъват ба истеъфои дилшод назаров баъди ҷанҷоли допинг. ва акнун тафсилоти хабарҳо. зодаи бадахшони тоҷикистон фарид чақабоев яке аз меҳмонони асосии шумораи навбатии ютуб-шоуи юрик иклюква ин нашри барнома ба мавзӯи дар русия чанд пул кор кардани муҳоҷирон бахшида шуда буд. фарид чақабоев бори аввал соли 2003 вақте амагӣ 18 сол дошт ба москва ба мардикорӣ омад ва инак 18 соли дигар яъне нисфи дигари умри ӯ инҷо дар мулки ғурбат гузашт. фарид дар москва солҳои аввал аробакашӣ ва ҳаммолӣ мекард, вале аллакай баъди 2 сол ваъдаи худро иҷро карда барои модараш дар душанбе хона харид. ҳоло фарид дар москва тиҷорати худро дорад ва миллионҳо рублро мечархонад. фарид бар ин аст ки муҳоҷирон дар русия назар ба мардуми маҳаллӣ часпу талоши бештар нишон медиҳанд, ки як амри ба ақидаи ӯ табиист. бисёре аз талаботи мардуми маҳаллӣ то ҳадде пӯшонида мешаванд. онҳо дар фикри сарпаноҳ нестанд, чунки аксар хона доранд, падару модар доранд, ки онҳоро мехӯронанду мепӯшонанд. муҳоҷироне ки ин ҷо меоянд аз ҳамаи ин неъматҳо маҳруманд. онҳо танҳо ба даст ва маҳорати худ метавонанд умед бубанданд. аз ин рӯ муҳоҷирон вақтеро кореро ба онҳо бовар карда бисупоранд, тамоми саъю кӯшиши худро ба харҷ медиҳанд. фарид ягона меҳмони барномаи юрик иклюква набуд. дар ҷараёни барнома фурӯшандагони тоҷик аз бозори садовод нақл карданд, ки чӣ гуна бо вуҷуди нархи гарони иҷора 150 000 рубл дар як моҳ тавонистанд дар ин бузургтарин бозори москва ҷои худро пайдо кунанд. ронандагони маршруткаҳо аз ҳамин бозор нақл мекарданд, ки моҳона аз 80 то 150 000 рубл кор мекунанд. роҳрӯбҳо аз қирғизистон ҷои хоби худ тахонаи пур аз наму рутубати барои зиндагӣ аслан номуносибро нишон дода нақл карданд, ки тобистон то 35 000 рубл маош кор мекунанд ва зимистон то 45 000 рубл маош мегиранд. дар русия бино ба ҳисобҳо ҳудуди 5-6 миллион муҳоҷири корӣ аз осиёи миёна кор мекунанд, ки аксарияти онҳо аз 3 кишвари муҳоҷирфирист ӯзбекистон, тоҷикистон ва қирғизистон мебошанд. соли 2020 бо вуҷуди пандемияи коронавирус аз русия ба ин се ҷумҳурӣ асосан бо шарофати муҳоҷиронаш ҳудуди 7,7 миллиард доллар пул фиристоданд. то пандемия ба ин се кишвар аз русия солона то 10 миллиард доллар пул мерафт. додгоҳи нояи шербинкаи шаҳри москва шаҳрванди тоҷикистон шӯрат салимовро бо ҷурми ҳамлаву латукуби ҳамҷинсгароён ба 4 соли 6 моҳи зиндон маҳкум кард. стимул, як созмони ҳомии ҳуқуқи ҳамҷинсгароёни москва гуфт, шӯрат салимов бо шариконаш бо як ҳамҷинсгарои зодаи осиёи миёна бо номи шартии алӣ дар як гурӯҳи ақаллиятҳои ҷинсӣ дар одноклассники шино шуда, баъди чанде ӯро ба мулоқот ба бӯстонсаро дар новая москва даъват карданд. вале дар роҳ ба бӯстонсаро онҳо алиро шиддатан латукуб карда маҷбур карданд, ки дар видеокамера аз ҳамҷинсгароӣ тавба кунад. онҳо кирдори алиро шармандагӣ барои мусулмонон номида сабти ӯро ба хешу табораш фиристоданд ва пулу телефони ӯро гирифтанд. гуфтанд, ки вақте пулу телефонҳояшро бармегардонанд, ки ӯ ба масҷиди проспект мира омада намозхон шавад. вале алӣ ба ҷои масҷид ба созмони стимул ва сипас ба полис муроҷиат кардааст. шӯрат салимов баъди чанде замоне дастгир карданд, ки як ҳамҷинсгарои дигарро дарси тарбия медод. назари худи шӯрат салимов дастрас нест, вале стимул иддао дорад, ки ин муҳоҷири тоҷик, ки пеш дар сохтмон кор мекард, عضو گروه جنایتیست که
ҳамҷинсгароён аз осиёи миёнаро пайдо карда ҷазо медиҳанд. ин нахустин чунин мавриди ҷазои худсаронаи намояндагони ақаллиятҳои ҷинсии зодаи Тоҷикистон аз сӯи ҳамватанонаш дар Русия нест. соли 2019 додгоҳи шаҳри Красногорски вилояти Москва як шаҳрванди Тоҷикистонро барои ҳамла ва ғорати як ҳамватани ҳамҷинсгарояш ба 9 соли зиндон маҳкум кард. гуфта мешуд, ки як гурӯҳи зодагони Тоҷикистон бо рӯи фиреб як ҳамватани ҳамҷинсгарои худро ба мулоқот ба Красногорск даъват карда, дар Бӯстонсаро дасту пояшро баста сахт латукуб карданд ва аз вай пул хостанд. аммо ба ҷабридида муяссар шудааст, ки рӯзи дигар аз дасти гаравгонгирҳо фирор карда ба полис муроҷиат кунад. президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 22 март қарори ҳукумат таҳти рақами 83 бо номи дар бораи гузаронидани иммунизатсия бар зидди бемории сироятии COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистонро имзо кард. бар асоси он аз 22 март дар Тоҷикистон расман маъракаи ваксиназанӣ ба зидди бемории коронавирус шурӯъ мешавад. дар марҳалаҳои аввал бояд гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ ваксина зада шаванд. Тоҷикистон тибқи як барномаи Созмони ҷаҳонии тандурустӣ, ки ҳадафаш таъмини одилонаи тамоми кишварҳо ба давои зидди коронавирус аст, бояд тақрибан 2 миллион ваксина ба зидди коронавирус бигирад. аввалин бастаҳои ин ваксинаҳо, ки сохтаи ширкати дорусозии AstraZeneca мебошанд, аллакай ба Тоҷикистон расонда шудаанд. оғози расмии маъракаи ваксиназанӣ ба зидди коронавирус дар Тоҷикистон дар ҳолест, ки бино ба иддаои мақомоти расмии ин кишвар аз оғози соли нав дар ҷумҳурӣ ягон мавриди нави гирифторӣ ба коронавирус ва ё вафот аз он сабт нашуда аст. ҷамъи гирифторони коронавирус дар кишварро мақомот расман 13 000 ва шумораи фафтидагон аз ин вирусро ҳамагӣ 90 нафар баршумурданд. вале бисёриҳо ба ин омори вазорати тандурустӣ бо чашми шубҳа нигоҳ мекунанд. Абдушукури Абдусаттор, доктори илмҳои филологӣ, мунаққид, адабиётшинос ва шоири тоҷик шаби 23 март дар синни 67 аз олам чашм пӯшид. маросими ҷанозаи донишманди шинохта соати 13 дар масҷиди марказии шаҳри Душанбе доир мешавад. Абдушукури Абдусаттор 28 апрели соли 1954 дар шаҳри Конибодон ба дунё омада, соли 1976 бахши арабии факултаи шарқшиносии донишгоҳи давлатии Тоҷикистонро хатм кардааст. аз соли 1994 дар кафедраи таърихи адабиёти тоҷики донишгоҳи миллии Тоҷикистон фаъолият менамуд. Абдушукури Абдусаттор муаллифи зиёда аз 300 мақола ва рисолаҳои илмӣ оммавӣ оид ба масъалаҳои адабиёти гузашта ва муосири тоҷик ба чоп расонидааст. Абдушукури Абдусаттор бо тахаллуси берӯз шеър ҳам эҷод мекард, ки дар рӯзнома ва маҷаллаҳо ба таб расиданд. рӯзи 22 марти соли 2021 тахминан соати 12:30 ронандаи автомашинаи тамғаи Сонгхуа Раимов Амирхоҷа Давлатович, соли таваллудаш 1995, сокини ҷамоати деҳоти Тугараки ноҳияи Восе, ҳангоми ҳаракат аз самти ноҳияи Фархор ба самти ноҳияи Восе дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Авазов аз ҳудаи идораи воситаи нақлиёт набаромада, дучархарон Назаров Исмоналӣ Ризвонович, соли таваллудаш 1949, сокини ҷамоати деҳоти Авазовро пахш намудааст. дар натиҷа дучархарон Назаров Исмоналӣ Ризвонович ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст. инчунин 22 марти соли 2021 тахминан соати 11:10 ронандаи автомашинаи тамғаи Volkswagen Polo Миров Аслиддин Нурмаҳмадович, соли таваллудаш 1993, сокини пойтахт, ҳангоми ҳаракат аз самти кӯчаи Ғафуров ба самти кӯчаи Карамов дар рӯбарӯи бинои истиқоматии рақами 31 кӯчаи Навоии пойтахт аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада, пиёдагард Азимов Низомиддин Насриддинович, соли таваллудаш 2001, сокини ноҳияи Варзобро пахш намудааст. дар натиҷа номбурда ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст. аз рӯи ин ҳодиса
تحقیقات ادامه دارد. سباستیان کو، پرزیدنت اتحادیه بین المللی ورزش سبک از دلشاد نظروف خواست که از مقام پرزیدنت فدراسیون ورزش سبک تاجیکستان استعفا دهد. در این باره نشریه اینساید د گیمز خبر داد. بنا به اطلاع نشریه، سباستیان کو در نشست خبری بعد صدور قرار شورای ورزش سبک در مورد برای 2 سال از حق شرکت در مسابقه ها محروم کردن دلشاد نظروف گفت: در گذشته شاهد بودیم که معمولا بعد ماجرای استفاده دوپینگ پرزیدنت ها یا مقام های رسمی فدراسیون به استعفا می رفتند. از این رو انتظار است که چنین نفران در مقام پرزیدنت فدراسیون نخواهند نشست. واکنش دلشاد نظروف به دعوت سباستیان کو هنوز معلوم نیست، ولی یگانه چمپیون المپی از تاجیکستان قبلا قرار از حق اشتراک در مسابقه ها محروم کردنش را نوجوانمردانه نامید و گفت با همین او را از حق اشتراک در بازی‌های المپی توکیو محروم کردند. فعلا دلشاد نظروف پرزیدنت فدراسیون ورزش سبک تاجیکستان و معاون اولی رئیس کمیته جوانان و ورزش حکومت تاجیکستان بوده. در این مقام آخر رهبری تمام امور ورزشی این کشور را در دست دارد. این بود چند خبرهای بیشتر را در سامانه بامداد پیگیری نمایید. خوش باشید.